дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. мақомот гуфт барои риоя накардани талаботи пардохти ғайринақдӣ чӣ ҷавобгарӣ дорад? соли 2024 дар тоҷикистон озмуни телевизионии латифаҳои хоҷа Насриддин баргузор мегардад. корҳои ободониву созандагӣ дар ҷамоати деҳоти Косатарош. айёдати собиқадорон. хонандаи тоҷик дар чемпионати ҷаҳон соҳиби 2 медал шуд. мақомоти тоҷикистон таъкид кардааст ки барои риоя накардани талаботи пардохти ғайринақдӣ ҷарима пешбинӣ шудааст. ба гуфтаи муовини вазири молияи ҷумҳурии Тоҷикистон Карим Гулмурод, барои риоя накардани талабот дар бораи тариқи ғайринақдӣ пардохт намудани хизматрасониҳои давлатӣ ва пардохтҳои дигари ҳатмии давлатӣ аз 680 то 1360 сомонӣ ё аз 10 то 20 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷарима пешбинӣ шудааст. ба гуфтаи Гулмурод, ин нукта дар банди иловашудаи тағйироти нав ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Тоҷикистон дарҷ гардидааст. хабар медиҳад Спутник Тоҷикистон. аввалҳои соли 2024 дар Тоҷикистон озмуни телевизионии латифаҳои хоҷа Насриддин баргузор мегардад. дар ин хусус дар ҷадвали баргузории ҷашну солгард, фестивалю намоиш, иду озмунҳои фарҳангию маърифатӣ ва анъанаю ҳунарҳои мардумӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2024 ки бо амри роҳбари давлат аз 12 декабри соли 2022 тасдиқ гардидааст, иттилоъ дода шудааст. хабар медиҳад Амид Ховар. озмуни мазкур санаи 1 апрели соли 2024 ҷанбаст гардида, он ба муносибати қабул гардидани анъанаи нақли латифаҳои хоҷа Насриддин ба феҳристи осори фарҳанги ғайримоддии Созмони Милали Муттаҳид оид ба масъалаҳои илм, маориф ва фарҳанг ЮНЕСКО бахшида шудааст. номинатсияи анъанаи нақли латифаҳои хоҷа Насриддин аз рӯи 5 шарту талаботи дар конвенсия қайд шуда қабул гардид. дар деҳаи Чорбоғи ҷамоати деҳоти Косатарош пули нави мошингузар дастаҷамъона бо маблағи 28500 сомонӣ аз тарафи аҳолии деҳа сохта шуда истодааст. дар доираи сафари кории раиси шаҳри Панҷакен ба ҷамоати деҳоти Косатарош аз рафти сохтмони мактаб, синфхонаҳои иловагӣ, истгоҳҳои замонавӣ ва дигар иншоотҳо дидан намуда барои ҳарчи тезтар тезоиндани кор ба масъулин дастуру супоришҳо дод. собиқадорони меҳнат ки солҳои зиёд дар соҳаҳои мухталифи хоҷагии халқ фаъолият карданд, зери таваҷҷӯҳу ғамхории пайвастаи ҳукумати кишвар таҳти роҳбарии пешвои муаззими миллат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар ҷамоати деҳоти Саразм собиқадори соҳаи кишоварзӣ Шафоат Абдураҳимоваро аёдат кард. роҳбарияти шаҳр зимни мулоқот ва ҳолпурсӣ иброз намуд ки собиқадорони меҳнат ки умри бо баракати хешро барои пешрафти хоҷагии халқ сарф карданд, доимо таҳти таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои пешвои миллат қарор доранд. ҳамчунин ба Шафоат Абдураҳимова кӯмаки моддӣ расонида шуд. ҳамзамон раиси шаҳр собиқадори соҳаи маориф Шарифов Маҳмад Шафиро аёдат кард. зимни аёдат изҳор дошт ки Шарифов Маҳмад Шафӣ 48 сол собиқаи омӯзгорӣ дошта, дар баробари муаллим будан ба иҷодкорӣ низ машғул аст. раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода изҳор дошт ки зиндагии омӯзгор ба дигарон ҳамчун дарси ибрат аст. аёдат карда шудагон дар навбати худ ба ҳукумати кишвар, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент изҳори сипос намуданд. хонандаи синфи 5 литсеи рақами 2 барои хонандагони болоёқати шаҳри Душанбе Ҷонона Азизода дар чемпионати ҷаҳон оид ба тайквандо итф дар 2 бахш ғолиб омада 2 медали нуқра ба даст овард. иттилоъ медиҳад Амид Ховар бо истинод ба сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе. мусобиқа дар шаҳри Мински ҷумҳурии Беларус байни варзишгарон 47 давлати дунё бо иштироки 468 варзишгар баргузор гардид. хонандаи тоҷик дар байни довталбони 10-11 сола иштирок намуда аз усули техника сазовори ҷои дуюм ва аз усули спарринг низ сазовори мақоми дуюм гардид. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.